фаронса шаҳри Париж ба майдони муборизаи ҷудокорони саршиноси ҷаҳон табдил меёбад. Дар қатори паҳлавонони шинохтаи дунё варзишгарони тоҷик низ майдондорӣ мекунанд. Натиҷаи қуръакашии Парис Гранд Слам 2020 дар шарҳи ҳамкорони мо. чанд лаҳза қабл маросими қуръакашии мусобиқоти байналмилалии ҷудо Париж Гранд Слам 2020 ки аз 8 то 9 феврал дар шаҳри Париж Фаронса баргузор мешавад сурат гирифт. ҷудочиёни кишвар рақибони худро дар ин мусобиқоти сатҳи баланд пайдо намуданд. беҳрӯзи хоҷазода дар вазни 73 килограмм дар даври аввал озод буда рақобати худро дар даври дуюм бар муқобили варзишгари кишвари Самоа Тайлтин Вилliam оғоз мекунад. Сомон Маҳмадбеков бошад дар даври аввал бо паҳлавон аз кишвари Португалия Фернандес зурубозу месанҷад. варзишгари дигари тоҷик Акмал Муродов дар вазни зери 81 килограмм дар даври аввал озод буда рақобатҳои худро дар даври дуюм бар муқобили паҳлавони Ӯзбекистон Камолуддин Расулов анҷом медиҳад. рақиби Комроншоҳи Усупирун дар вазни зери 100 килограмм дар даври аввал Баланта Франсиско аз Колумбия интихоб гардид. намояндаи дигари ҷудои Тоҷикистон Шакар Маҳмад Мирмамадов дар вазни беш аз 100 килограмм бо рақиби пурқуввату таҷрибадори худ аз кишвари Муғулистон Найдан Тувшинбайр андари майдони рақобат мешавад. ба иттилои сомонаи Федератсияи байналмилалии ҷудо дар Париж Гранд Слам 2020 иштироки 740 варзишгар, 446 мард ва 294 зан аз 121 кишвари дунё дар назар аст. рақиби бошгоҳи Шуданд дар даври плей-оффи ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё 2020 муайян шуд. дар ин марҳила ноиб қаҳрамони Тоҷикистон дастаи Шуданд бо барандаи ҷоизаи ҷоми Қирғизистон тими Нефтчӣ майдондорӣ мекунад. дидори нахустини дастаҳо 19 феврал дар Ҷалолобод ва бозии ҷавобӣ бошад 26 феврал дар шаҳри Душанбе баргузор мешавад. дар сурати муваффақияти Шуданд дар ин бозӣ рохати бозиҳои гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё 2020-ро ба даст меорад.